Руки отсюда прочь! рӯзи панҷшанбе дар шаҳри остонаи Қазоқистон эътирози як зани 73 сола ба ҷанҷол бо ходимони полис дар рӯбарӯи қасри президент Нурсултон Назарбоев бадал шуд. раиса Дуйшенбоева бо аксҳои маҳбусони сиёсӣ эътирози инфиродӣ ташкил кард. зани эътирозгар аз ҷумла акси рӯзноманигор Ҷонбулот Мамайро боло бардошта буд. Мамай бо шустушӯи пул муттаҳам мешавад, вале ҳампаймонҳои сиёсӣ исрор меварзанд, ки қазияи вай ҷилӯи сиёсӣ дорад, зеро журналист дар мақолаҳояш ҳукуматро танқид мекард. писари Дуйшенбоева Талъат, ки дар назди кохи раисаҷумҳурии Қазоқистон ҳузур дошт, чанд дафъа ба афсарон имкон надод, ки модарашро канор кашанд. дар Қазоқистон эътирози дастаҷамъӣ манъ аст. аз ин рӯ фаъолони сиёсӣ одатан эътирозҳои инфиродӣ ташкил мекунанд. билохира полис Дуйшенбоева ва писарашро иҷборан савори автобус карда ба боздоштгоҳ интиқол дод. тибқи иттилои расида баъди 3 соат ва гирифтани ҳушдори расмӣ онҳо раҳо шуданд.